ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракату ҳамватанони азиз, бародарони меҳрубон ва гироми қадр. боз ҳам қарор дорем дар барнома, дар подкаст ё ки дар чӣ мегем мавзӯе ки мо ташкил карда будем, дуюм барномаи ба номи гапи имрӯз. дар меҳмонӣ мо қарор дора яке аз бародарони қадрдони мо акаи Фирдавс ҳамроҳи фарзанди муваффақаш ки Муҳаммад Юсуф аз Тоҷикистони азиз ва ҳозираша тӯли як 20 сол 15 сол қарор доранд дар куҷо дар худи Россия. хуб дӯстони азиз, мо имрӯз даъват кардем ин чемпион мегем ё ки шахси муваффақ, бародаре ки чӣ қадар заҳмат мекаша, меҳнат мекаша барои ояндаи фарзанди худаш ки дар қуллоҳои баланд ва баландтарин бираса, номи ватан, модар ва давлати худа бардора. бародари мо, додараки мо, шахси муваффақ Муҳаммад Юсуф ки бигем дар ин декабр 10 сола мешава, ҳамин медалҳо ва ҳамин тӯҳфаҳое ки дар паси мо мебинӣ яке аз дастовардҳои ин ҳамин додараки хурдсоли мо аст ва аз ҳама муҳимаш ки ин заҳматҳои падари чин беҳтарин аст. акай Фирдавсҷон, сухана мо аз худ сар кунем. ассалому алайкум якаҷон, метунӣ ба бародарони мо салом гӯё. иншоалло мо майда суолҳои худмо нисбати худат ва фарзандат ва ояндае ки нияти нек дорӣ ба шумо сар кунем. раҳмати калон акай бобоҷон. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракату ба ҳамаи тамошобинон ва подписчикҳо акай бобоҷон ва гапи имрӯза. ҳазор раҳмати калон акай бобоҷон ки шумо моро даъват карде, шумо моро ҳурмати иззат карде ва ҳурмати иззати фарзанди морам донисе файрод карде ба студияи хутон. ҳазор раҳмати калон. мо хеле миннатдор шудем вақте шумо моро занг заде. бовар ки қати Муҳаммад Юсуф ва модару падар ҳама каса хирсан шудем ва гуфте ки ҳама чизе ки дора мақсад биги биёда хай мардими мо бубинана ва бинан ки мисол падар чӣ хел оила, ҳамин оила чӣ хел барои шербача меҳнат менад. ҳазор раҳмати калон акай бобоҷон. зиндаву сарбаланд боше. хуб акай Фирдавсҷон, шумо аз кай ба Россия омаде? чӣ мақсад боис шид ки шумо фарзанди худатонро ба ин корҳо ба ин раҳи футболе ки ҳозир рафта истодаи мақсад ҳаракат карде пешкар кунед ки бачаҷон ту ҳамин роҳа даст мегирӣ? оё ин интихоби худаш буд ё ки чӣ аз шумо? акай бобоҷон, ман аз вақти хурдсол будам, мана тоғоям Россия овардам. 2003 начали 2004 сол буд. ман омадам Россия. ман худам футболист будам. ман худам бозӣ мекардам дар Паншери Колхозобод, дар юниораш бозӣ мекардам. ман худам ҳам зудо ҳам гӯштин ҳама машғули ами спорт. яъне варзиш дар худат ки буд, дар хуни худат? дар хуни худам, дар падари худам дар вақташ бокс маш мекард. мақсад дар ҳамин соя ки будам, ана умра дар Россия гузарондем хела 2014 ҳам мақсад ба модари Муҳаммад Юсуф ҳамсар шидем. хай тӯй кардем, хурсандӣ кардем ва мо якум аз худованд талаб кардем ки ба мо не ки бача бути духта бути. фарзанди муваффақ. мо гуфтем фақат ё духта мешава ё бача мешава, худованд фарзанди солим ба дунё ки парвардигор солим шава, муъмину мусулмон алҳамдулиллоҳ. хай худованд дар ҳамин шаҳри Россия мо вақте ҳамсар шудем 2014 баъд Москва омадем. қати авчаи Муҳаммад Юсуф алҳамдулиллоҳ 2014 моҳи декабр, 2 декабр Муҳаммад Юсуф ба дунё омад. шербача ба дунё омад. ин ҳамин алҳамдулиллоҳ ки ай майдакиш ки ҳамин худам ки футбола дӯст медоштам, ҳамин шербача майдаак буд, ҳамин тӯпора дангалаш мекардам, дидам ки меқапад тӯпора, меқапад тела мечаспа ба ҳамин кор махшул ки аз телевизор мемудам, телефонаш дар майдакиш медодам, ин гулакҳои дигар не телефона намегирифт, як тӯбчакаш харида будам, баъдам тӯп қати бисёр бозӣ мекард бобоҷон. баъд як пар форма харидам, Роналдо, як тӯпаш харидам, овардам дар пеш мондам, гуфтем иншоалло ва раҳмони раҳим бозингари номӣ мешава, иншоалло ва раҳмони раҳим. ба ҳамин хотир ин ака алҳамдулиллоҳ аввалаш худованд дидимаш ба ёрдами падару модарам, ба оилаи худам қати иншоалло ва раҳмони раҳим ина ба ҳамин ҷо иншоалло ки Муҳаммад Юсуф расондем ака. асон сар карде, яъне ки қапед? ҳамин рӯзе ки майдакиш ки ҳамин сар кард, ай ҳамин сини ҳамин 1 сола ва 3 моҳа вақте ки чорғовак равӣ шид, дар тӯб часпид? дар ҳамин вақте ки уже гулак чихилак, вақте уже ҳамин сар мешава дивизиониёш, дар ҳамин ҳолат дар ҳамин тӯб фақат интересоват кард, аҷманӣ мекард, видеоша дорам, приседание мекард, уже дар ҳамин ҳолат қапид ҳамин кора. ман ачам гуфт ки бачаҷон
баъд шитагӣ будем дар хона, ака бобоҷон дар сари ҳами мақсад дастархон будем, ҳама каса шитагӣ будем. баъд ачама гуфтем ки ача дар ҳами ҳаёт, ҳай модарам қатимай, падарам қатимай, гуфтем модарҷон, падарҷон, дар ҳами ҳаёт ман худам натунистам шабам мисол финансову мисол коро бале завқи дар дили худам буд, ҳамаи ман кардан натунистам шумо мисол хай чӣ хел бигӯм ки хай душвориҳо бисёр буд дар ҳаёти зиндагимон, нашидам мисол чизере ки ман мехостам нашид. Ман гуфтам мехоҳам ба ҳами фарзандам битем, ҳами чизе ки дар ҳаёт худам мехостам ва мехоҳам ҳами фарзандам, дар ҳами фарзанд мехоҳам ҳамиро битем. маҳалле гуфтам мо падершкат менем, мо то ҳаёте ки ҳастем ҳами чизе ту мехоҳӣ ба ҳами фарзанда, моро ҳамчунон мехоҳем ба фарзанда. анами оила қати маслиҳат кардем, ина алҳамдулилло то ҳозира ба ҳами ёрдами оилаи худам қати алҳамдулилло аз 2 сола ва 8 моҳагиш акай бобоҷон ҳами бачаро бурдем дар сексияи футбол додем, дар городи Обнинск дар сексияи футбол додем. то ин маҳалле ки то 2 сола ва 8 моҳаги ин бачаҷона мо я фақат худмо ёд медодем дар хона. майдаак буд, мисол раҳгардаак буд, тоҷикистонош мақсад бурдем, фақат тупш медодум, худаш уже ҳами интересони буд, ҳами шербача худаш ҳами майдаакиш шавқу завқу калаш кор мекард, майдаак буд, файрузш мекан. мисол хел гулак оз майдаака чӣ буд, ҷанг мена қатӣ дисуси гирия мена иу тена буд. ҳама видеои майдаакишам дорем, иншааллоҳи ва раҳмонҳим ва мурод мақсадш баса ё ососта иншаалло дар канали хита дар ҷо боша меброя иншаалло. саломат бошед бародари азиз, ман як чизга хотиррасон мекунам ки додараки мо Муҳаммад Юсуф забони худмона уқадар яъне ки хеле кӯчагиша мефаҳма, тарзи грамматика ёки бо одоб гап задана наметуна. баъзе дар ҳолати рафти барнома ягон сухани бигем тоҷикия ба раси аралаш кард, фақат ирод нагире. илтимос акаҷон инҷа то иҷара ака вай худат бидӣ, ака иҷа дар майдони мо дурмада, ман саволу ҷавоб қатъи додарак худам илтимос баъзе бояд саволу ҷавоб вақти бародаро боз ҳам такрор кунам. медалҳо ҳама муваффақиятое ки дидаи соли дар ҳамин паси инҷа мо гузоштем, ман худам хоҳиш кардам аз падараш ки чизе дора гирифта биёред то мардум бибинанд ки чунин шахсҳои муваффақ на танҳо аз чӣ мегӯянд синни соли баланд, аз хурдҳорам дорем. ба ҳамин хотир ҳеҷ гоҳ барои тарбияи фарзанд дер намешавад, ҳама вақт ҳаракат кардан. хуб Муҳаммад Юсуф, ассалому алайкум. хуб асти тенҷи бачаҷон, хуш омадӣ ба барномаи гапи имрӯз. хуб ана мо ҳаракат кардем дар дием барномаи худмо шуморо даъват кардем додарҷон ки мо аз худат барномаҳота бародари азиз ин ё канал дора Муҳаммад Юсуф, яъне ки шумо метавонед ки ман силкаш ададҳои видео мемонам бидуред дар каналаш аз бозиҳо ва аз рафти зиндагиш чикор кунед, шиносоӣ кунед, бибинед Муҳаммад Юсуф дар ҳақиқатан ки ҳастад. мо тошдо агар ҳоз дар ин порчаҳошам дар ҳамо чиёра мемонем видео наворм мегузорем, аммо шумо бидунед ки чизе ки дар канали хичан я ҳама я мо гузошта наметавонем, дар тӯли 8-10 соли гузоштиян я мо ҳама я ҷо карда наметавонем. ба ҳамин хотир хубтараш дарои тамоша кунед. хуб додарҷон, хита шинос ки ба мардам аз куҷо ҳастӣ, ки ҳастӣ, чӣ мехоҳӣ, чӣ орзуҳо дорӣ? ҳамаро ассалому алайкум. ба мухлисони акай бобоҷона ина мо ай шаҳри Калуга омадем дар ҳамаи интервю интизор гуфтем. акай бобоҷона раҳмати калон ки фарёд мекард, қадр донеста ки я туфаш овардем ай шаҳри Казан, я туб ба ҳами туб дар шаҳри Казан я просмотр гузоштам. ина ҳами тупа ба акай бобоҷона метем. акай бобоҷон саломат бошед додарҷон, қантабна раҳмати худо. и туб ёки мияч мегӯяй аз киҷо омад ба шуморо расид? и мо дар Казан қате бибин просмотр рафтагӣ будем. мо ҳамун рӯз ай Сочи омадагӣ будем, ай турнир. бо ҳамун рӯз мо шав Казан рафтем қате бибин 5 рӯза да я оҷа я как скажем, дядя Николай Мурашко позвал, футбольный специалист, эксперт, Фарёд мекард, мега ки ҳамаи бачаро биёре бинем. Рафтем Казан, якум рӯз рафтем, бозӣ кардем, баъд ҳамаи ахир рӯзаш ҳамаи тупа мо ахир рӯз ба ҳамаи туп мо бозӣ кардем. да ҳаму просмотр не только ай Казань, ай Москва, ай Нижнекамск, ай Липецк, ай дигар ҷорам омадагӣ буданд, не ки ҳаму фақат
мега ки бозингарое ки беҳтарин бозингарое ки беҳтаринан ҳамвора мо мегирем ҳамо просмотра ман гузаштам ҳами тупа ман гирифтам ана ҳамия ба ман оварди қадрдор саломат бошед додарҷон хуб муҳаммад юсуфи ман додари азиз бародари қан як додарҷон шумо як ҳолат шама мегӯед шумо дар синфи чанде синфи се шумо чӣ хел шумо вақт меёбед вақт ҷудо мекунед ҳолати дарста аз ҳолати футбол иш вайша халал намерасуд или на русском говорит не мешает чтобы на время урока должны во время учиться чтобы отличница была да и время футбол чтобы еще отлично играл вот этого не мешает потому что именно я когда учусь, я не думаю о футболе. Сначала вот то, что ты делаешь, ты должен думать об этом, то, что ты на данное время делаешь. Вот, когда я играю в футбол, думаю о футболе, то, что на поле. Когда в школе, там думаю о школе. Вот. Yani ki dar holati dars, az dars fikir mekini. Dar holati futbol, az futbol fikir mekini. Darni klas boshi, darni simxona boshi, ay simfilm چی mekini. خب در این حالتی که هازی شما از درستون، از فوتبالتون در همین حالت کی بسیارتر از اولاداتون یعنی که ایم رودستونیکاتون شما رو بسیارتر کی و شما وقتی شما میگذرونن کی شما رو مثلا دستگیری میکنن در این حالتو لباس شدن در کار سر دهن بعدی وای با درس بردن در کار آوردن در کار به همین جورا ببین من شکم شو در خونه قطعش тренировка менем и барой ки мактаб рави в Исусы дадам пул метамерем иногда ходиш мебарам дадам бибим як ҷои ман ҳамрӯз аҷоиба шинидам паси барнома ки гуфтан ки худат аз шаҳри Калуга Обнинск дар онҷа зиндагӣ мекунӣ ва чои Обнинск бисёр бубинан агар аз ҳамонҷа тоқа мехезӣ меояд ба Москвара ба метроҳо ба ҷоҳои и бозита дар ин ҳолато худат бачаи бигӯем 10 сола ёки 9 сола ёли чӣ хел ҳамин ҳолато худта тоқат оё наметарсӣ аз ягон милиса ягон роҳзано ягон ҳамин чизо худат чӣ хел ҳис мекунӣ озодӣ ёки спокойно мерай меояд бачаҳо бубинед мо синни солмон ба 20-25 ё 35 рафтагиаё додараки мо 9 сола ай худи Обнинск ба иҷара 1.5-2 соат ай ба иҷара да автобус ёки да электричка мехеза мебиёя ҷое ки бояд тренировка ёки барава иштирок кунад дар мусобиқаҳо дар ҳолате ки ҳозир ман ба падараш бо гав мезанам мақсад чӣ кора ҳастай падаршам мақсад вақти қиматша нагира худаш тоқа меяд тренировка мина мегарда мерава аммо бошем ба ҳамин қасини сол бузбалагӣ саром амиқаӣ кирфом амиқаӣ бо мегем ки ин нашид кор нашид яъне ки ҳамаи чиз аз завқу шавқ аст додарҷон ман яде савол дига падарат мегзарам баъд иншоалло ба худат боз мегарам раҳмат барои тупот бародаро азиз барое ки яъне ки барнома баъди барнома хеле баъдтарак мегум ту ҳол баъдтар дар масъалаи туп суҳбат кунем хуб акай Фирдавсҷон хуб як бор дига шумо дар ҳаёт чӣ кора ҳастед кӣ ҳастед оё мақсад тарзи даромад и зиндагӣ шумо аз куҷо ҳастед ягон кас дар ҳаёт дар ҳолати кӯмак барои фарзанд кӯмак мекунад намекунад як бор ҳазур аҳмад ака бобоҷон як бори дига ман худам ака бобоҷон сохтмоном сохтмоном стройка кор менам яъне ба забони ёки бигем стройка ба забони форсӣ худмо сохтмончӣ мешава тоҷики сохтмон мешава ман қатъи падару додар дорам падари ман 60 сола ҳаст додарам мақсад 25 сола мо 3 нафар сохтмонем бо дорум 4 фарзанди падар хоҳаро духтарое ки мисол бо паддержка мекунанд акай бобоҷон як хел инсоно мақсад мегӯянд ки футбол ихелай ухелай ана мақсад ки ина мақсад чӣ хел бигӯ мегирӣ медавӣ не акай бобоҷон беҳад финансови дар кора акай бобоҷон бовар ки акай бобоҷон саҳарӣ мехезам пул бегаи мехезам пул ита кадан дар кор ута кадан дар кор вақте қатъи бибиш дар ҳамаи динамо буд дар ҳамаи москва буд ман моҳош ками 120-130 ҳазор ман расход доштам ҳар моҳ расходи Муҳаммад Юсуф чиста Муҳаммад Юсуф ҷонро мақсад ки расход мекардам ман худам стройка кор менам хай ман қатъи Муҳаммад Юсуф ҳама вақт гап мезанам мегӯям бачаҷон уже хай панятиш наги мардаи калонай бачаҷон диди ки ман кор менам азоб мекашам падарат бибит бобот бибит 63 сола мақсад падарам ай модарам калонай модарам камка калонтаракай мегӯям ту ҳамин зиндагӣ моро нигаҳ ки мо приезжием мо мақсад тоҷикистон омадагем инҷа меҳмонем бачаҷон мақсад ман кор менам ман дар ҳаёт ки нашидам ман мисол паддержка ки надоштам мисол падару модарам дар тоҷикистон будам вақт зиндагӣ сахт буд сахт буд баъди ҷанги сахт буд ки ман нахостам ҳамин шава ман ҳамин чӣ усуле дорам чӣ зиндагие дорам ман барои ту дареғаш намедорам
бовар ка фақат шумо меҳнат кунед. меҳнат ами ман шабрӯз кор менам барои ҳами шербачара. бовар ка бобоҷон ами не ки чизое ки дар ҳаёт барои ҳами дар кор бошанд ҳамун чиза менам акай бобоҷон. бовар наки саволш бити акай бобоҷон ман дар коша мехиза мерам ки падарат рост мегӯяд дурӯғ мегӯяд. ман чизое ки мин мисол тарбияш метим чизое ба ҳами бачара медим ки дар оянда шава бахча. фикри худаш мега ки фикри мисол мактаб мерава и гимназия мехона акай бобоҷон. дар ҳамун гимназияш ҳам тренировка мекуна ҳам маш мекуна барои Муҳаммад Юсуф ҳамаш беплай. як капек сум наметим барои ки мақсад ҳами командара пеш мебара. аз ҳисоби ҳами чӣ мегӯянд муваффақ буданаш гирифтанаш ман ягон ҳами дар ҳамун мактаб ягон сум наметим. дар ҳами мисол соати 8 пагая мерава то 8 бегая 3 бор мехӯра 2 бор тренировка мекуна чемпионато мерава ман ягон сум наметим. гиҷояш бурдам инами командаҳои Москва файрод менанд ман ягон бор пул наметим. баъд гуфтам бачаҷон ман сохтмонам ман кор менам ман мазол қати кор менам бачаҷон гиҷое ки рафти аввал фикр таки ки ҳамуҷа бирам ба кадом цел мерам целе ки бирам балуца кунам бачаҷон лучи мана ғам натиб гу дадаҷон ман тра ғам наметим ман намехоҳам ҳамин чиза агар желанит боша бира желанит набоша бачаҷон мора ғам натиб мора мун ягон дами зиндаги мо бикунем. ина мисол акай бобоҷон ай 2018 ки ҳами бачаҷона бурдам дар сояи футбол додам ай 2 сола ҳашмоагиш яв додагии ман беҳад хурсол буд бурдумаш туб дар пеш калинкаш буд. ина ай ҳамун ҷайса акай бобоҷон чанд сол мешава ман дар ҳамин қасол фақат як хона кардагем дар ҳамин шаҳри Калуга. мисол чӣ зиндагӣ кардем миннат наменем тани парвардигор хайр расход бигем миннат нашава тани парвардигор ки барои бачаҷонам дар ҳамин шербачаам сарф кардам. ина хиту занг задем мисол корбормо партофтум мадам гиҷое ки ман кор бигирам ҳамаи хазаиноро мегӯм ки гӯш кунед ман фарзанд дорам ина фарзанди бозингаре футболистай агар ҳамин шумо мана кор кардааста бошум биге ки ҳамрӯз тиёр ки мисол ҳамрӯз бачаи футбол дошта боша ки ман ҳамин кори тира мепартам ман мерам агар пуломам нати ман бояд ман дар бари шербача бошам мисол мерем хай дар байни ҳамин мисол миллатаем ё ман ҳам як паддержка менам ман ҳамчун як ситм дар пишиш ҳастам. ана дидам ки хай дар майдакиш беҳад азоб каштам барои чӣ бози ҳам пой чапш кор мена ҳам росташ гоҳ бозӣ мена удар гол мезана намефаҳмам. рӯзои танги хитат хеле гап задем кор дошта бошам стройка доштам мегӯм бачаҷон любой адреси Москваро медонам ки бобоем адреси хитоз гуфтамаш кадом метро онҷо омадем гуфтам какой метро гуфтам хеле метро ай гуфтам агар роз ман натунам баъд ту гуфти ки вақте ёра биёр баъд машҳур шудам агар не қати бибиш ровишкани будам ман гуфтам дакор мақсад ки ҳами ҳамаму паддержкаем шербачаро дорем иншалло ва раҳмони раҳим ки мо аз ин шербача худ шавқи дорам мо иншалло ки аи миннатдорем иншалло ва раҳмони раҳим мо мехоҳем ки номбардори ватан шава падару модар ва миллати ватана парчами худро дар ҳами чӣ боло вардора. хуб дӯстон мақсад аз ин ки чунин наврасон ё ки кӯдакое ки муваффақ ҳастанд як намудаш мисол мегӯем ин истеъдоди худодод аст ва бо паддержкаи падару модарам дар коранд. ман барои чӣ як гуфтам ки бародару дута додарчаи дига дорем мо Мунис ва Абубакр аллоҳ раҳмат кунад падаршона ки ва ё дар мақсад сфераи гӯштин яъне беҳад муваффақ ҳастанд мисли ҳамин худат падаршон акай авазҷон боз мегӯм аллоҳ раҳматш кунад беҳад заҳмат кашид хонаҳоша фурӯх омад хай алҳамдулиллоҳ ҳозир мақсад исмоил набераи ҷаноб дастгири паддержкаш кардаистед алҳамдулиллоҳ ҳозир аз номи мақсад ӯ тараф баромад кардаистанд инҳо хуб аст. ман даъват мекунам хоҳиш мекунам аз шахсҳои муваффақ ва додага мақсад ҳаёти худшона зиндагии худшона дода ҳастанд дар варзиши тоҷика дар назар дорам чунин наврасҳои муваффаqa хоҳиш мекунам дастрас кунед яъне даъват кунед бибинед чӣ қадар медалҳо дорам бибинед чӣ қадар ин медалҳо ягон ҷо харидагӣ нестанд бимонанд ё ҳамаш факт далели коғаз доранд ки сертификатош да уҷа мо гуфтам сертификатошона бо иҷа устоли мо ҷазир мешид яъне даъват кунед ба ҳамин мардум то бишносанд шу то дастгиришу кунанд баъзе спонсорҳо ё баъзе шахсҳои муваффақе ҳастанд ки мехоҳанд ҳамчунин шахсое ки лаёқатманди хуб ҳастанд дастгиришу кунанд. ман ин даъватам ба ин буд. хуб муҳаммад юсуфҷон ба шумо мегзарем. хуб аз соли чандсолагӣ дар бигем клубҳои русӣ ё ки ҳамин командаҳои футбол худат сар кардӣ ҳамин бозира ва аввали сар карданат кадом ҳолатҳо мисол ки дар барномаи мо иштирок шуда якоз дидем сеюм барнома биё дига озодӣ камтар як ҳаяҷон ҳаст як камтар мандраж ҳаст ва ҳам хоти дар ҳамин ҳолатҳо чӣ ҳис мекардӣ чӣ хел сар кардӣ чӣ хел шуморо қабул карданд амёша гавзанику
дар 10-солаги ва 8-моҳагӣ сар кардам дар команда юниор. дар ҳамуҷа рафтем, я ҳамун фишка вадид кардаму таму тренер гуфта ки мунеш мегиремаш. Баъд гуфтам ки чӣ хел иҳоли шумо дар як фиреб додани ту бугем шава хело гуфта ки на следующая тренировка биёреш. Овардем бозӣ кардему ҳамун в Москва фақат ҳар шанбеу бозор мерафтем меомадему лучший игрок, лучший бомбардир командамо якум ҷора мегирифт. Баъд аз ҳамуҷа уже дигари клубот дидагиян Динамо, ЦСКА, Спартак оли пригласительно кардана нарафтем. Баъд дар синни 7 ёки 6-7 лет уже... Говори на русский, если тебе тяжело. Да, где тяжело, на русском. Да, на русском говори. Если где можно, на таджикском говори. 6-7 лет уже по мне было. Динамо пригласили. Говорим, нет, говорят, мы хотим этого ребенка, у нас есть на него планы. Пошли мы, так же, как и в первом клубе. Пообводил фишки, побил. И вот так же вот сказали, на следующий день приходите, да. Играл я там 3,5 лет, уже с 6 до 9. Бозы кадаму, Ауджабад, чхеле кати тренеры. Я тренер доштем, хаму трен бехат зур буд, нумаш Константин Евгеньевич буд, хаму тренер бехтарин буду. Қати ҳаму якум ҷо мегирифтем, фақат якум дуюм ҷо, сеюм мухтари намегирифтем. Якум дуюм ҷо мегирифтем, баъд ӯ повышенияш кардан к командаҳои уже дига синни сола. Ва аз шумо рафт? И дига омад. Баъд бозӣ кардему, омадумуна фақат итари намондак бозӣ кунум шунудакма. Тамом ауҷаба рафтем. Баъд яъне ки мақсад тренер ё ки ҳамун шахсе ки нав омад о қадар шуморо аҳамият надод, ба хотири ҳамин тренери нав шумо аз он команда рафте. ҳозираша дар киҷо бозӣ карда истоди? ҳозираша дар футболный клуб Чертанова, футболная школа Чертанова. дар кадом шаҳр аст? Москва, да. Дар Москва ҳамҷа ай калуга мера меои? Дар ҳафта чанд бор мера меои? Дар ҳафта? Бале. Я ду бор, се бор, я бор мерама дар ди командами Чертанова дар США Латина. Дамо США Латина, дамо гимназия мехунум, тренировка менум, дамо ҷо ҳамаи корро дамо ҷо менум. Хуб, дар чун вақте шумо ҳам туп қатӣ бозӣ мекунед, ин ҳам туп. Ҳамин туп барои шумо вақте ба по мезанӣ, интизор дар мо интересно. Ман худам қаки футбол кардам, таъриф накардам худам, защитник будам. Шумо мо вақте мо синни солм калон аст. Шумо вақте ки ба ҳамин туп мезанед, оё ҳам поҳо баъди ин дар намекунанд? Оё мақсад ҷоҳо мушакҳои по, мақсад чиликҳои по ё баъд дар намекунанд баъди бозиҳо, то баъди тренировка? Во-первых, надо, чтобы у тебя ноги были такие сильные, то каждый день тренируешься. Тренируюсь, нет, не болят вообще. Чтобы мушако сахт шаванд? Да, если болят, то бабушка обрабатывает раны всегда. Хуб, ма шумо дар масъала ҳамин биби бабушка и биби шумо чӣ қадар шуморо нағз мебинад, чӣ қадар ҳамин ҳаёти худаш дар шумо додагӣ ҳастае. ҳатто то ҳозир гуфтам, мега бибиш мегира бачаша меораш, ба иҷоҳоро меораш. Оё баъд бо бит ҷанг намекунад? Ти ҳам дими наберата гирифти, иро ихир намекунад? Мега камакамаки мега ки фақат қатиами охи дӯст медорам. Просто любовь. беҳтарин. Модарҷон, ман шуморо аз ҳамин барномаи гапи имрӯз миннатдорӣ мекунам аз номи кулли мусалмонҳо, кулли тоҷикҳо ки чӣ қадар қаҳрамон модар ҳастӣ ки чунин фарзанда я наберара мегӯям фарзанд чомағзай, набера мағзай. Чӣ қадар ҳамин мағзи ҳаёти худтона дастгирӣ карда истоде ва ҳамин бачаака аз пасш ҳастӣ, чӣ қадар чӣ кор мекунӣ, дастгирӣ мекунӣ. раҳмати худо ба шумо модари меҳрубон, аллоҳ баракатон тия. яъне ки бояд аз на танҳо аз ин тамоми модарони тоҷик ҳамин хел набера дӯстанд. аз ҳаматон миннатдор ҳастам. бародаро фаромӯш накунед дастгирия ҳамчунин додаракора. ҳар як чизе шумо менависед, масалан ҳамин комментария бугум, ҳайрони шумо местоям. баъзе ки мо хейтиршу мегӯям ки барномаҳои мо ҳаракат мекунем ки ба маънӣ бигзаранд, грамматикаш хуб суҳбат кунем.
гапои қабеҳ менависе, мақсад ё хуб нест барои модарону падарону ҳамчунин додарча гуфт ки биби ман шуморо тамошо мекунам. ин аз доираи мусалмонию тоҷикӣ дур аст. барои чӣ ман ҳозир додарчаро гуфтам ки мо миллати форс, миллати тоҷик, мо тоҷдор ҳастем, мо халқе ҳастем ки таърихи бузург дорем. оянда чӣ мегӯянд, ояндаро мо ҳаракат кунем ки ҳамчунин наврасҳоро дар роҳи худошиносӣ, дар роҳи инсондӯстӣ ва дар роҳи миллатдӯстие ки миллати мо сарбаланд ҳастанд ва дастгирӣ кунем. ҳаракат кунем ки ахлоқу одоби тоҷикия фаромӯш накунем. додарҷон, як саволи дига, то ҷое ки ҳозир ман фаҳмидам, шуморо мега ки ба бигем командае ки агар ман деҳқонӣ бифаҳмонамшда, шуморо Месси бозӣ мекунад, Барселона шуморо даъват кардагӣ аст. ин чӣ қадар ҳақиқат дорад? Чӣ гот вақте суҳбат мекунӣ додарҷон у тараф гап камераҳои мо да у ҷан, яъне ки Барселона чӣ хел шуморо даъват кардаги ҷо шуморо дид, ҳамиша ку мана бигӯ. Камера сведа нигах гап зан. Да ҳаму да Казан просмотр будем, да Қатӣ Николай Мурашко, да ай ҳамусу командаҳои Европа мебинанд. ҳаму Испания, Эспаньол, Валенсия ва Барселона. Да ҳаму просмотр гузаштама меган ки Барселона фарёд менана, да ҳаму просмотр ай дига командаҳорам будан бозингарована ки ҳамин мана Барселона фарёд кард. Намедонам барои чӣ вохи. яъне ки барои чӣ худат бидунӣ бояд барои оне ки шуморо ина бародаро дар ҳаму Казане ки шаҳри и сертификат шан, яъне ки настоящий подтверждение ин сертификате ҳаст ки дар ҳамин инаи додар хай туб шама моро оварда сертификат туфа раҳмати худо. манам ҳаракат мекунам бесакиҷа шам бигӯ ман ёраб гир акаҷон. ман ҳамиҷа ша бигӯ мо ба хотире ки ҳами бародари мо чӣ мегӯянд Ҳисор медиа хизмат мекунад дар мардуми мо, на танҳо дар ман, дар дигар блогеро дигар, яъне ки барои мардуми тоҷика бар роҳи маъниву тарбияи насли наврас на танҳо ҳаракат мекунем, мо ҳаракат мекунем барои ояндаи даъват мекунад дар барнома месозам. ман мехоҳам ҳамия дар ҳамин ширкати Ҳисор медиа бумон ҳамин тупи ҳамиҷа беста бародарҷон хай ба гириш баъди барнома я дар як ҷо бумон я ман ба шуморо тӯҳфа мекунам ба хотире ки ҳурмат иззат мекунӣ. бахшиш нанигаш ки 2019 соли наҳай ин 2019 чанд солаи даиҷа? ин ки 2015 ҳисобш кунӣ 4 сола қариб. 4 сола қариб. ин наҳай. дидам. аз ҳамон ҳолат бозӣ кара истод. дӯстони азиз, ин муваффақиятҳои фарзанди фарзонаи миллат, фарзанди муваффақи миллат Муҳаммад Юсуф аст. ба ҳамон хотир алҳамдулиллоҳ ки саломат бошед. ин ҳам аз заҳматҳои шумо ҳастанд акаҷон. аллоҳ баракатон тия. худо кунад ки ҳамин хел наврасҳои мо на танҳо дар соҳаи футбол, гӯштинам ҳастам, бокс ҳам ҳастам. ман бисёр бародароро мешиносам аз дими фарзандошу ҳаракат мекунад. шумо мисол мегем дар соҳаи уна ютуби ҳасте, Муҳаммад Юсуф канал ту ҳастай, бародаро бидуре тамошо кунед, шумо камкам завқ доред инҷа иштирок кунед. аммо падарҳое ҳастанд ки мутаассифона намехоҳанд, муваффақ ҳастанд, мезананд барои фарзандшон. мегӯям ака бия барнома ту кунем, як чи даъватшон мекунӣ ку не чӣ хелан изо мекашанд. ин хуб аст. ба ҳамон хотир ман шуморо даъват мекунам, падарҳое ки заҳмат мекашед барои ояндаи фарзанди худо. алҳамдулиллоҳ баъзе падарҳое ҳастанд мутаассифона пасзанишон нашава, арақ нӯшиянд, айдими занҳо даводав мекунанд, аз фарзандо дуранд, аз тарбияи фарзандо дуранд. аммо инчунин бародаро алҳамдулиллоҳ ҳастанд ки чӣ кор мекунанд, заҳмат мекашанд барои ояндаи барнома бисозе. вақте мисол мегем инаи футболисти сахтай, шояд ҳозир ин барномаи моро яке аз футболбозо ё ки як тренери калони ватани худмон мебина, мега ҳам додарака биёи ҳар моҳ маош ҳамин қадари дар тарбияи худаш мегирад, ё мега дар фалон ҷо бозӣ кардам ки бачаҷон ҳар моҳ мисол гап $10,000, $20,000, $5,000, $1,000 ма бачаҷон период акара мега азов накаш, ина мо да бартем. ба ҳам хотир дар чунин барномаҳо иштирок кардан дар кор. аки мо барномамо мо навтаъсисай бигем дуюм сеюм барномае ки гапи имрӯз ба ҳамон хотир морам ҳаракат кардем ки ман акай Ҳасанҷон ба калони ширкати Замзам худо раҳмат кунад. ман гуфтам ака бобоҷон. бале барка ака бобоҷон бахшиш гап табирдам дар ҳамин мардак борем. ман аз худо
иншалло ва раҳмон фақат худованд дорем. бале раҳмати калон ба кулли халқи тоҷикон ки паддержка менам, подписатсия кардагиянд марда гуре, ба ҷаноби олӣ ки ватанму тенҷай, ба Рустами Муаммалӣ, ба сояи футболи Тоҷикистон рафтем, Шербачара бурдем, хабар карданд, Бохтар Сити, тамоми Тоҷикистонро гаштем. Якум бор рафт маҳқулиши Тоҷикистон, гуфт дада гиҷоя, гуфтем инҷа асли ватани падартай. Мо Тоҷикистон рафтем, гуфтем Шербачара ким, оҷо видео дорем дар Бохтар Сити, гуфтем Муҳаммад Юсуф, ту фарзанди ман бошӣ, агар худо дорад ҳами командое ки беҳтаринои ҳами ҷаҳон, Испания, Франция, Россия, любой ҷо мегӯяд дар зборни бозӣ ки аввалаш худованд тани саъатет тияву муъмини мусулмон ба эмон калун шаю, ба ҳами қулӯҳои бланк расидӣ, дар ҳами зборни Тоҷикистон бозӣ ку. ҳами футболкаи Тоҷикистона пӯш, ман дига мегӯям ки дига гап нест. Барои чӣ? Барои ҳамаи тоҷико поддержкаш менан, подписчикош ҳамаш менасан акай бобоҷон, бовар ка. Ман чӣ гуфтани, ман акай бобоҷон старое гуфт, ман ҳамаи падарое ки мисол фарзандашо поддержка менан, оилашо поддержка менан акай бобоҷон, ман мегӯям шу ки любой кас поддержка кунад мешава акай бобоҷон. Ҳамтари Муҳаммад Юсуф 3-4 кас аст ҳамиҷа. Оли иншалло мегӯям шу бо хабаршо мекунам, оли мебинани оли ҳами сумайя сабдин дар статусум гуфтам. ва ёрам иншалло ва раҳмаранги Муҳаммад Юсуф тайёр карда истодан. Ман ба акай Ҳоҷи Ҳасан гуфти ҳазор раҳмат. Марда гӯрем на поддержка мена. Суман поддержка карда рӯзе дар кор бударои Шербача гуфтамаш, гуфт ки намешносам, дида ин бачара ана мақсад на через ҳамон мисол худат қатъи на мисол буромаде ба ман қатъи. Ман ҳазор раҳмат ба ҳами Замзам умра. ҳазор раҳмат ака Ҳасанҷон зинда бошӣ. Иншалло ки Муҳаммад Юсуф ба қулӯҳои бланки рафт. Иншалло ки дар ҳамҷаш печачи хита мезанад. Иншалло ва раҳмони раҳим. Иншалло ҳазор раҳмати калон. беҳтарин шахс не танҳо барои ном мекуна. яъне ки амон бародар ман ростиш медидим шуморо, ман намедонистам ки аст. мисол гам мезадам. баъд як рӯз гуфт ки Муҳаммад Юсуф ами канали ами бин. баъд дурмадам тамошо кардам, баъд дебор дидам занг задагӣ. ман вақти звонок сахрани нест бардошта наметунам ном. баъд ном навиштам, баъд бардоштам. яъне ки алҳамдулиллаҳ ҳаракат кардам. дар сарам буд ки барнома дастсозӣ дар сари ман буд. раҳмат кунад падари модари бародар Ҳисор медиа мақсад студияи қарор дорем. ба тавсеяи ҳамдигарӣ мо сохтем ҳами яки ҳами барнома ташкил шава. ма на танҳо ҳами ҳаракат мекунем ки шахсҳои муваффақ ҳаракат кунанд, оянда чикор кунанд, файрод кунем то мардуми тоҷик бишносад ки тоҷико на танҳо чорта мақсад пас назанам дар исм мебинанд. сухани лафзи ҷазир муваффақҳои бисёр дорем дар Москва, дар Россия. ман ами кия дидам Нурулло Алиев UFC рафт, ососта баъди ҳамун диде ки чанд кас рафт. Марда гӯре. Иншалло ва раҳмони раҳим оз Муҳаммад Юсуфа да ҳами казан старои худаш мисол камакак мумкин ҳами якуя шурӯъ худ нақл ман худ мисол ҳами нақл кунам. Як эксперт дар Беларусия Николай Мурашкин меган беҳад зӯрай. Вай ҳами гулакора мекова, ҳами ёра мекова тарафи Европа мисол прилагад мена, вай пул кор мена ҳоҷи. баъд ҳами қатимо дар связ я бародар айперам Қори Сало ҳамешонси. Қори Сало додараш ҷурамай. вай ҳам ҷиянаш ҳами алҳамдулилло ки бовар ки бигем 88% ҳам халқи ҳами бародарои ҳастан қатимо дар связ барои Муҳаммад Юсуфа тамошо кардаги бовар ки фарзандош ҳамаш дар футбол қапидан. ин Муҳаммад Юсуфа дида бовар ки чанд касо назар мезананд ки ин чикор кунем ин тари Муҳаммад Юсуф беҳад мисол муваффақ шаванд. аввалаш худованд ин Муҳаммад Юсуф чишид ки ами мақсад бозингар худованд кардаш ки дига касо десам бовар ки бобоҷон чанд одамо уже ами дар сояи футбол бачаҳо шува. иншалло ва раҳмони раҳим ана баъд ҳамун бародар гуфт ки Фирдавс дар мо дар Сочи будем қатиш тавистун. гуфт ки ҳами хеле Николай Мурашко ҳами хеле тем мегзаронам бозингарои зӯра мегира мебара Европа ёки приглашад мақсад тари коро мена. гуфтам мақсад интереса. гуфтам ҳо чуане. гуфтам ман цели ман ҳами Шербачара Европа бурдане ки иншалло ки ранги ситораҳое ки ҳозир ҳастанд дар бари ҳамво шава, дар бари ситораҳои тоҷико UFC мезананд ҳамин футболист шава мисол дар зборни Тоҷикистон ҳай миллати худро боло вардоштанд парчами худро. گفت اینا نمروش زنگ زدم قطعش گفت زدم باید بلاروس میرفتم بابی حاجی نشد خیلی کم اکم داکیومنتی است نتونست میرفته خودش اومد بعد 6-7 ماه خودش کازان اومد اینا کازان اومد زنگ زد گفت که بیار محمد صاحب نه پیش بینم خیلی مالی گفتم در سوچی بود سر از سوچ قطعی مادرم اومدن همین پگای رسیدن قطعی مادرم با وگای بلیط چو گرفتم رفتی ها اما آب نیست خودشو منه خودشو در الکتریشکا من در کور قطعی بیبیش در پویز با بیبی قطعی بیبیش او قطعی بیبیش الحمدلله برفتن رفتن کازان توپا گرفتن برفتن
то ахира просмотри ами Испания ами казанда ами туп қатиг рафтам. Баъд я гуфт ки человек голш кард, нуша человек голш мун. Дидиш хай махкул шид. Баъд анкет пур кардам на сертификатш дод, гуфт ки тамом. Ман дидам и гуфт 100% тайёр ай гуфт. Акай бобоҷон баъд рафт гуфт ки мерам ба Беларусия, мақсад тайёр мекунам. Сменам матра гап мезанам. Баъд як 2 ҳафта 3 ҳафта гузашт, переживат кардам, мумкин гуфтам махкул нашид ки ё хай пунктуален чи хеле одамое ки мисол аввал гап мап задан Европа рамара туғри карда, баъд ман як рӯз навис бегай ки мақсад тебе завтра удобно ба соати 10 Москва гап занем, як соат гап мезанем. Гуфтам ҳо, ҳами сразу соати 10 Москва ҳамаи корро рес кардам, мисол ҳамара киштам, ам ждат кардам, ам занг зад. Баъд қатиш як 44 минут суҳбат кардем, гуфт историяам бачара гап зад. Да ман мақсад анкет пур кунам. Хай гуфтам историяш намияй, гуфтам интернет чизора мехра. Акай бобоҷон ин бача гуфт чизое ки ами бале витаминои ки витамини и колара намехра, тари газирони, тари чизора да ҳаёт намехра. Мисол хай секретоша мисол да ҷанагум ки мардам беҳад секретои сахт дора, массаж дора, бассейн дора, мисол баъди футболош бо ман да мардам гуфтагӣ нестам, марда горе чизои бисёр дора. Ман ҳамёра ҳамаша нақл кардам. Гуфт такова невозможно, гуфтам вот у Мухаммада это возможно, гуфтам. Я гуфтам так с ним работаю, гуфтам. У него нету даже, гуфтам, телефон то ҳата надора, гуфтам. Дар гимназия мехона, гуфтам, то ҳатто телефон надора, ки Гулаковро бидро я мультик тамошо кунад, ҷанг кунад, не. YouTube фақат гуфтам европейский футболора тамошо мена. Пеле, Марадона, Роналдо чизе гуфтам буфора савол шуди аз ҳами Европа, футболи Европа, Муҳаммад Юсуф далубой гапа ҷавоб медиҳад. Кай Роналдо таваллуд аст, Пеле чико кардаган, история ҳама амира гуфтам Муҳаммад Юсуф медона. Тамоми танаша гуфтам худаш медона. Даже гуфтам то он дараҷа медона ки Криштиану Роналдо да як моҳ да танаш чанд сум сарф мена. Ҳами Муҳаммад Юсуф медона. Фақат амира тамошо мена. Аҳамият метиҳад мега ку чихел мезанан, апори нагара чихел мунам. Амира ҳамаша медона. Амира ҳамаша нақлш кардам. Гуфт во ман амира мақсад ака гулак бисёр буд, вақти бисёр наш қатиш кор кунам. Гуфт ман номуша гуфт человек голш кардам, мақсад одами гол, бисёр ки гол мезанам, бозӣ мена, человек гол. Гуфт ки Фирдавс папа Мухаммад, да гуфтам. Его хотят гуфт смотреть, мақсад мехоҳам бубинанд дар командашу якм Барселона. Ина валлоҳи биллоҳи қасам ширкай худаш ҳам марда гуфт ки ай Беларусия якм гуфт мехоҳам Барселона ва Севилья, Испаньола гуфт бубинам бачара, мо бояд хидмо баремш, гуфтам. Во гуфтам биёреш, мо бубинемш. Мисол ба даҳана ба видео дидемш, бинемш ки мисол 100% мо ҳамия мегирем, ҳамаи расходот ва мо платид менем. Баъд и бачара далнешни гуфт, мақсад кадом ко тамом гуфт. ҳамҷа қати бачаат мести гуфт, далша гуфт, хуча гуфт кор менан. Хай гуфтам ки парвардигор ҳам таки боша, мисол худат как менеҷер мешай. Гуфт ки виза туғрика гуфт. Ҳоҷи, гуфт виза туғрика гуфт, тамом гуфт, ҳам кай ки виза туғри шид, мана бигӯ чиз документ дар корай, ман барои Мухаммад гуфт роӣ мекунам, гуфт, ҳамаша гуфт тайёр мекунӣ, гуфт ба Беларусира миёй, ай ҳамеҷа гуфт қати одами ман ё ки мепари мера, одами ман ҷо встречатед мена ва якм гуфт Барселонаш мебара. Неки ҳам марда худаш гуфт ки я гуфт Барселона гуфт одами баланд, фақат технически ҳам тери одамо мекувам. Мақсад амёро мегиран, бронирует менан, пули вазми қати мегиран амёро, нигаҳ бин менан, тайёр менан. Уже Муҳаммад Юсуф 10 сола мешава. Ана ҳамо гуфт ки ман то гуфт ами ахири нами гуфт дер гуфт то моҳи июла гуфт метунем ки барои ҳамҷа дохилш кунем. Ҳами се команда. Неки гуфт далнешни гуфт командаҳое ҳастанд ки ман метунам барам далу боҷоне ки гуфт ман мехоҳам ки ҳамтари технически гулакора фақат Барселона гуфт метуна бигира. Яъне ки ҳозир талабгори додарчаи мо Муҳаммад Юсуф бигем командаи Барселона. Бале и уҷи 10 сола шида. Бибин да Барселона 16 солаҳо 18 солаҳоро ҳам бозӣ мекунад. ам командор ман номуш вақт намедонам, ман медонам ки бозӣ мекунанд. гуфти хеле худ гуфти қад басти бора нигоҳ намекунад. ам Месси ҳам қадиш буланд нест ё? 1,60 1 метр 60 сантиметр. 1,68 где-то вот так. Қадар аст. Ба ҳамон хотир шумо фикр накунед, шумо 10 солаи хуб аст. ин футболбозҳо оҳиста қадош медаванд. агар ки мисол мегем қадом баланда, ин бояд баланд шавад. ба ҳам хотир иншоалло боби ҳоҷи гапеш ана мумкин ки худованд ҳамира ҳамиқа кардасине ки бисёри бад техника жудагиай. Мисол вақте ки одам калон мешавад тезку, ҳоҷи ман худам сояи футбол ки ҳастам, тиряд менӣ, гум менӣ. яъне ҳолати бозӣ кардан ба ҳолати бозӣ кардан мумкин ки парвардигор хай кол 9 солаи ҳоҷи ёли 10 солаи на 10 декабр ки 10 сола мешава. Ана дар 6 солагиш буд, 7 солагиш
қариб 2,5-3,000 чикани мезад. Мисол агар мо заставитш мекардам рангина мисоли дига миллато то 12-13,000 тупана мефторна. Ҳамта задан мегира ба пош. Ман мегум худованд ам модарам мега худованд я назар кардага иншалло. И дар шаби мисол вақте ки ман оиладор набудам модарам гуфт ки ман тра мисол имшаб хобдам бачам ки ман тра мисол оиладор кардагим дар шаби хобам як мусафир мадаз гуфтааст ки дар ҳавлини мо дар Тоҷикистон мисол модарам дар шаби хобаш ки дидааст ки ду гулак бозӣ кардааст як дидааст ки як мусафир дидааст киян ёфтааст ки ё фарзандои Фирдавсанд бачата зан мети ду фарзанд меёва бачашид мениш Муҳаммад Юсуф духташид нумша мени Омина. Яки алҳамдулилло шукронаи Парвардигор вақте Муҳаммад Юсуф ба дунё омад фақат модарам нумша мондар. Модарам нумша монд Муҳаммад Юсуф. Чанд касо озира меган ки чуа ду номи пайғамбара мондагиш хай. Хай гуфта модарам ами хов дидааст. Ман худам туғоём эшоноан мисол маловой махсумои вазминан омадам ба сари ачама ки амит мақсад гуфтан иду нума яча қалан мон мақсад. Гуфтааст не ҳамин дар шаби ховум дидам. Ами нумша каде Муҳаммад Юсуф ина ки алҳамдулилло даги ҷой мерем. Боби ҳоҷи ҳамёра кай бобоҷон диди? Ҳамёра валлои қасам ҳамаша бигем ба хуни бини, ба меҳнати ҳалол, ба меҳнати мана бо мисол бобиша, амакиша, ба пули мисол меҳнати, ба ҳаракати алҳамдулилло ҳалол. Ин ҳамёра ҳамаша шербача дар минаи миллато фақат мебра. Фақат номи Муҳаммад, номи Муҳаммад, Муҳаммад Юсуф, Муҳаммад Юсуф мегам фамилияша мегум не Муҳаммад Юсуф скажите. Фақат номиша иншалло алҳамдулилло бовар кид фақат гирия менам мақсад ай хирсанди ва ами нигаҳ менам и қамилато мана фақат чеҳра ами ови дидам ба худо ку фақат мебра ки нигаҳ ки мегум худованд ам таре мукаддаст ки фарзанди ман дар минаи бовар ки ман дар як мошини простой мерам мебинам дар ҷипо меян дар Land Cruiser меян ку вообще ами ай шербача мезана мевра метиянуша ку бовар кид хасан оҷа бале ой дидам бовар ки қати мамушка дар оянда чӣ орзуҳо дорӣ ҳамеша бигӯ ку мечта чӣ орзуҳо дорӣ чӣ тавсия ба наврасон ба кӯдакое ки ҳозир 24 соат ями телефонбозӣ играбозӣ менан Совет. вот что им хочешь говорить гуфти ами гапо ку тоҷики бигӯ орзуҳот аввал бигӯ баъд что им советуешь ано як гап зан ку. Ну, во-первых, я вам советую, чтобы то, что вы делаете, вот не в телефонах сидеть. Время в жизни – это самое дорогое. Любое ты можешь найти, но семья и время ты больше найти нельзя. Каждая секунда каждая секунда вашей жизни, она очень драгоценная, поэтому хочу вам сказать, чтобы вы много не сидели там. Выйдите на улицу, там поиграйте с друзьями или займитесь чем-нибудь. Футболом, там, что вы хотите, но делайте вы это в удовольствие, чтобы вас никто не заставлял. Главное, чтобы вы это любили сами и делали в свое удовольствие. И у вас все получится. И все. Просто делайте в удовольствие. Просто так не терять свое время. На что-нибудь хорошее. Книгу читать, там, уроки делать, там, если не доделали, там, выйти на улицу, подышать там свежим воздухом, там. Просто не терять время и все. хуб як савол дига дударҷон ҳамин заҳмати меҳнатҳое ки падари худат каштааст ҳамёра худат қадр мекунӣ ценид мекунӣ Конечно. миннатдор ҳастӣ аз ҳамин падару бибию боби худат яъне ҳамё барои худат кардаастода орзуҳои ояндаи худат чи аст что мечтаешь? Мечтаю стать профессиональным футболистом и обеспечить просто свою семью. Я мечтаю заиграть в Европе и просто обеспечить свою семью и все. Моя мечта. Самая главная моя мечта в 16 лет попасть в сборную Таджикистана. Иншалла, я в 16 лет в сборной Таджикистана буду. Вы увидите. яъне мехоҳӣ ки дар командаи асосии Тоҷикистон дар 16 солагӣ да сборной Таджикистана да Европа бозӣ кунӣ беҳтарин дударҷон хуб як саволи дигар время мақсад дар ҳолати дарсхонаи худат оценкаҳо чӣ хелан калонан ё пастанд калонан 4-5 мегирам тарида надорам хеле надорӣ ёра ай дӯстдорӣ шумо аз ҳисоби бозиёд мекунед ё ки аз саводат анқадар мондагианд яъне отлично читаешь или как там отлично отличник да отличник
Вот когда меня не было еще вот в этом классе, там уже был другой. И вот за вот эти вот несколько дней отличником стала я. محمد یوسف یعنی که از حوز دژورنش میگه یا که ستارس میگین تو شما را کی بود و حوزی کی هست همی отличник کدمی میخونه نقص در کلاس شما حوزی کی هست؟ То ман. Да, на данное время ман. До меня мой сосед по парте был. Я сейчас сижу с ним. Ну, то есть до меня сосед по парте был лучший. А шумо ки нақс хонде, ба шумо ра чико кардан? Старший мондан? Старший поставили, да. За всех я отвечаю. Да. А как вы успеваете, чтобы играть в футбол и читаете книги, еще придете за эти все, кто чизит, там 20, 15, 30, за всех как будете отвечать? Как все это успеваете? Потому что мы сначала тренируемся всей школой. Там есть гимнаст, у нас половина класса это гимнасты. Там, вот ты где учишься, ему скажи, то, что вот ты где учишься, да, это гимназия, да, что да. Туда все входит, что там только спортсмены, не простые люди там. А вот шумора гуш мекна номарду, они все слушают тебя или как? Да. Нету неуважения к тебе, то да? Есть, да, нету. Ну, они уважают так. Если я их уважаю, они также уважают со мной. Главное, вот как ты относишься к ним, они относятся. Там нету такого, что ты таджик, русский, узбек, такого нету, да? Вообще там нет. Все равны, да? Все, да. Все равны. Вот где мактабе мехона ке бубуджон, мақсад шуморо правильно бугумози, Лариса Латина меган, Лариса Латина як ами олимпийский карадай, ами ҷаҳон буд, олимпийский чемпион буд. Дар ҳамон об низ гимназия дора. Гимназия Калон мақсад дорам. Мисли гимназия президенти бигем. О, азор раҳмат. Ҳамонҷа фақат спортсменто мехонанд. Як 3-4 сол мешава ки оид ба футбол кардаган ҳамонҷа. Уҷа фақат ҳами гулакои спортсменто мехонанд. Муваффақ мехонанд. Муҳаммад Юсуф ина ки бигем 2-3 сол ки дар Москва ки буд, мисол Динамо ки ташкат хост ки мора бишкана баъд. Беҳурматӣ кард мақсад. Баъди ҳами атакаи Москва ҳамҷо изменение шид да Муҳаммад Юсуф. Тренер ки нав шид аз чихлаи худаш гуфт, тренер нав шуд, бисёр мардум оли савол метиҳанд хатто ки моро менависанд ки чува Муҳаммад Юсуф ай Динамо биромад. Муҳаммад Юсуф вақте ай Динамо биромад, тренер нав омад, я тренер баъди ҳами кор бо нав омад, Муҳаммад Юсуф я хел бигем шум дид. Нацизӣ кард мумкин ёки шум дида, мисол ба забони худ бигем шум дида Муҳаммад Юсуфа. Да заминаш монд. Баъд мем гирифтим обратно мисол да чиртан ва Москва дод меша, баъд гуфтим ки гӯш кунӣ, вақте ки таки боша иҷода моро ҳеҷ кор кардан дар кор нест. Мо фақат оз я тарбия мекунем, мегирем ё Тоҷикистон мебарем, ёки тарафҳои Европа. Баъд ами гимназия аввал ҳамонҷа мисоли машқ мекард, тренерош ҳамонҷа буданд, зора мекардан ки биёра ин бачара. Алҳамдулилла аз вақте ки тобистон бурдамаш 4-5 бош ҷо якма мегиранд, ами лучи лидершо ҳамия. Дар ҳамон гимназия саҳарӣ мехеза, я сумка да пишиш дора, я та да пешиш. Я та барои пушокош, я та аму тафтар рушкашан. Соати 8:00 бояд дар гимназия бидрояд, аму дарш бидроя дар маҳкам мешава. 8 то 6 бегая дар дрини ҳамонҷа. Се вақт мехра бепул. Мехона абити ай саҳар ай 8 то 12 ра машқ. Бассейн доранд, писок доранд, ана вай доранд бо вай физически сила хчун ҳаму дар ҳаму соя ҳамҷа қати гимназияи футболисто отдельно, гимназия отдельно, волейболо ҳаму одамои спортсменто ҳар як кадмаш ҷо дора. Отдельно мера. Мардум ки мисол тра тамошо менан ки бидунанд ки дар ҷо чӣ мена, дар гимназия мехонанд, ака бобоҷон синфи 3 ва дар ҳаму гимназия ҳамаи соя ҳами хондан, зиндагӣ карданаш бигем ранги академия дар ҳаму ҷай, ака бобоҷон. Ман ягон чизаш наметим ай хона, ягон дафтар ручкаш наметим. Мисол ҳамаша ҳамоқ чо обеспечит карда судан ки таъмил карда судан ки мисол оянда шава ба ҳамуҷара. Не ки то што ки ём та карда судан ин хай чи карда судан, о беҳурматӣ кардан чи кардан, аки иншалло ки мо аз иҷа чи хел дил мухур нашаст дунистем ки хай уже иҷа ҷои мо нест, ояндаш бояд. Ман як саволи дига додарчара метим. Дирсараш ду саволи га баъд як саволи га шумо хиёл мекунем, худоҳофизӣ мекунем. Додарҷон, саволи ман ҳамин аст. Ҳамин туп чӣ маъни дорад, что такое это мяч? Мяч? Да. Ну, мяч это штука, которой ты можешь управлять и ногами, и телом. Вот ставишь опору, вот когда бьешь мяч, мяч он круглый, он полетит в любую сторону, но главное, как ты поставишь опорную ногу. Когда надо поставить опорную ногу сильно, прям вот на газон, и куда смотрит носок,
туда и мяч полетит. Яъне ки нуги бо кадамстуне ки Да. мақсад ҳамун тупа тела кари Да. ҳамуста мерава. Все зависит от того, как ты поставишь опорную ногу, и твой удар должен быть прям сильным. Вот опорную ногу надо прям поставить сильно об землю, и чтобы прям он ровно вот в угол летел. Все зависит от того, как ты поставишь опорную ногу. И тело надо... Все вот дар ин туп барои управлят кардан разум дар кор мешава ё намешава? нужно. Нужно, да? Да, то есть, когда ты ставишь опорную ногу, весь вес тела переходит на опорную ногу, которую ты поставил. И вот так яъне аз вот. ҳамин фигр аз ҳамин боло мехамба меяд то нуки Да. по нуки по мезанаш ки бояд бара ҳамин дарамо барота будрояд. И еще, если надо сначала подумать, потом это делать. Когда голова работает, ноги тоже работают. Но если голова не работает, ноги то вообще, они просто будут туда-сюда носиться. Поэтому надо сначала, прежде чем это сделать, надо сначала подумать, как это сделать. И все. хуб муҳаммад юсуф ҷони ширин бародари қандакам, шумо аз ҳамин заҳматҳою меҳнатҳои падарат дида истодаед, аз ҳамаи ҳамин меҳнатҳои бибитон дида истед, аз паддержкаи миллат, яъне ки аз ҳамун дастгирии миллати тоҷик дида истодаед, ба пеш гуфта истодаям. орзу мекунам парвардигор сарбаландат кунад, муваффақат кунад, номбардори падару модар, ватани азиз ва чикор кунад, номи мусалмонот кунад. додарҷон, хуб чӣ орзуҳо дорӣ ба мардум бугӯ бародарҷон, ба қати шумо падар суҳбат кунем. Что желаешь людям? Да, чтобы вы, как бы, фақат ҳамаи 5 вақти намоза бихонанд, саломат бошанд. И даю совет детям: слушайте своих родителей, и у вас все получится. Просто надо слушать, и все. То, что вам родители говорят, это говорят вам на пользу. И в будущем вы потом увидите то, что вам сказали родители, вы это сделали. В будущем вам это обернется добром. И вот этот совет я хочу вам дать. Просто слушать то, что вам говорят, и все. Делайте добро, и вам это обернется добром. Бабушка, спасибо тебе большое за все. Я тебя очень люблю и ценю твою поддержку. Спасибо тебе большое. саломат боши. Хуб акаҷони ман, ҳазор раҳмат ки даъвати моро қабул карде ба ин бародарои мо. Ин ширкат, яъне ки бародари Ҳисор медиа подкасти мо ташкил кардем. хела бародарои номии ҷамъиян ки дар инҷа нон намак мехӯрем, аз инҷа чикор мекунем, шиносоӣ ва муваффақии миллата дар инҷа нишон медиҳем. ин як аз ба ҷои худ бачаҳоро ман совет метиҳем ки ба ҳамин ширкати Ҳисор медиа, ба ҳамин бародаро чикор кунанд, биёянд дар ҳаминҷа, дар ҳамин барномаҳоту натарсе. инҷа 3 микрофони 2 стул, инҷа ҳамаша худшон тиёр мекунанд, монтаж мекунанд, дар дастон метиҳанд. аммо дигар кунед, дар ин ҳолат вақте ки аудитория доре, ман даъват мекунам ба тамоми блогеро. блогери ҳамин нест ки усталамунӣ фалони ҳаромхӯр, иш ҳалолхӯр, иш ҷазир, иш ҷазир, атве чапак, ҳаққора чапак не. биёед аудитория доре. мисол мегем подписчико ё ки бигем ман бародарое ки обуначиҳои ман дорам, да и акам нест, и ака дора, да ман нест. ба ҳам хотир ҳар блогере биёя мардум ша, ин ҳамин хел шахсҳои муваффақа пешниҳод куна, шиносоӣ куна ба мардум, ҳамон қадар номи миллат хестан мегирад. то чанди мо ҳамдигар мебахши извини завражини ақиби ҳамдигарро кофтан гирем, ҳамон қадар миллат пас мерава. ба ҳамон қадар меган ки пароканда лашкар наояд ба кор, 200 марди ҷангӣ беҳ аз 100 000. ин ҳам хеле як муштем, бояд мо як мушт аз як ҷо сар баронем, номи миллата бардорем. хуб акай Фирдавсҷон, шуморам хуш омадед. ягон орзуҳо доштӣ ба миллат бугӯ иншаллоҳ. чӣ мегӯм ака бобоҷон, якумш ки ба шумо ҳазор раҳмати калон, қадри моро донисӣ, қадри ин фарзанда донисиву тоҷикишаву мақсад миллати тоҷикаву акай ҳоҷи ҳасана замзам умрара. иншаалло ман ҳоҷира гуфта будем ки ман мехоҳам ки муҳаммадсифа қати мондарам дар ширкати хидмат ҳаҷро кунам. ҳамин шербачаро ман гуфтагем ки матра ҳоҷӣ менам иншаалло, фақат ба ростӣ иншаалло аллои меҳрабон. ва ба барои бародаро чӣ гуфтанем, ин акай бобоҷона мо вақте ки мо ба ҳамин сайта ҳои кардем, марда гури бисёр касо мегуфтанд пеш акай бобоҷон бира, қати акай бобоҷон ин муҳаммадсифа ёрдам мена, дастгирӣ мена. иншаалло гуфтем худаш рӯз соатиш бия, акай бобоҷон худаш файруд мена. акай бобоҷон ҳазор раҳмати калон, алло нигаҳбонат бошад, зиндаву сарбаланд бошӣ. модари ман ҳама вақт дар ҳаққи шумо дуо мена.
миллати моро марда гура ёрдам мене як мурдаву зиндаро ёрдам ман тамошо менам ҳар одам гап мезана акай бобоҷон ман камакак вақта мегирам дили гапи хидма бугум марда гура мисол ки дар бигем барнома мисол набуд ки ман гапора мегум ҳар одаме ки чизе мега ака у мене нехчай марда гура ман мисол бигем ман ҳамчун шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон ман мебинам ман ам дар ми сояҳо бисёр ҳастам акай бобоҷон ман дар як рӯз бисёр одамо занг мезананд ҳар одам ами кори шуморо карда наметавонад ҳар одамое ки меган ами мисол намо худат гуфти ку ами тариқҳои менам хеле манам акай бобоҷон модарам ҳақорат кардан хоҳарам апама ман ами 3-4 моҳ аз ами ютуб рафта будам ман гуфтам даже канал мавдале ки бародаро занг задан ки паддержка мақсад чӣ кор менем мо паддержка менем ин мардума гӯш накард барои ҳамин хотир акай бобоҷон ҳазор раҳмати калон ки шумо ҳасте худдаси акай лангари аст ин одамо гуфтан мегиранд акай бобоҷон мо бояд ба пеш бирем мо бояд иншолло ва раҳмони раҳим то вақте ҳастем мо бояд ҳамдигарро паддержка кунем мо набояд ки як каса мо мисол паднушка битем ки вай бирада чиқирӣ бизана баъд оилаи вай азоб бикаша ман дар ҳаёт як привичка дорам ака агар хубӣ кардан натонам ман гандагӣ наменам хубим ки нарасад ҳаракат менем ки гандагӣ нарасаш аз танаш дур бирем ё ҳайш кунем ки як бало кунем ки мисол вай оила дорам мумкин ягон чи дора падар модар дора ай пишти ман азоб мекашанд аллоҳи меҳрабон ира мебина ира мана ҷазоша метия ая ҷоне ая ҷо ман мебинам акай бобоҷон бовар кунед ман 37 сола ман дар ҳаёт бисёр пасиви буландиҳоро дидагим барои ҳамин хотир ман ба ҳамаи бародарон мегӯям ки илтимос сара акай бобоҷон мега агар мо ҳамин панҷара як нем иншолло ва раҳмон мезанем девор чапа мешавад барои ҳамин хотир паддержка кардан дар кор ҳазор раҳмат ки бародарое ки дар ютуб биромадам гап задам барои Муҳаммад Юсуф барои Европа бурдан барои Барселона Севилия Испаньол бо тамоми сол иншалло ва раҳмони раҳим ҳазор раҳмат ки бародаро гуфта ки дастгирӣ мекунем ин акай бобоҷонам ин акай ҳоҷи Ҳасан умра замзам ям да бармайно занг зад иншалло Европа мо иншалло ҳаракат менем ки ба соли гара барем ро визаш кунем акай бобоҷон ман мехоҳам ки фарзанди ман номбардори ватан шавад мақсад ҳамин қадр ман амиқа мақсад дорам ки фарзанди ман ситораи ҷаҳон шавад миллати худро ва Тоҷикистони озоди худро бо чанд кайгаку ба боло вардора ранги Нуролло Алиев дар UFC мисол байцое ки ҳастанд мезананд ман ҳамвора ҳамаш тамошо мехоҳам ки фарзанди ман аз самолёт ки фурояд дар Тоҷикистон пешвозиш бигиранд и ҳар як падару модар мисол оила ҳамин чиза мехоҳад акай бобоҷон ман мисол тра ба худам мебинам акай бобоҷон фахр менам марда гӯри ман дигар миллатҳоро ман дигар бародаро намедонам ман фахр менам ки ина мисол ҳаст амитари одаме ки иншалло ки любой вра ман бирам акай бобоҷон бигӯям Муҳаммад Юсуф хел кан дар кор иншалло ки туморо не намегӯ ё ки ягон кас гастарои худам негӯ пешит бия не намегӯ иншалло ва раҳмони раҳим барои ҳамин хотир акай бобоҷон ҳазор раҳмат барои падароне ки старои Муҳаммад Юсуфа мебине бародаро дилшикаста наше дилмонда наше оид барои футбол ге бародаро аз сини 3 солагӣ бояд дар футбол додан дар кор агар мақсад ки шавқи чӣ дошта боша сарои бачаи худам гап зад аз ҳамин соя мисол оид барои футбол ай 3 солаг ай майдакиш бояд сар кунанд ай мақсад гӯштини ё мешавад калонсоло касе мехоҳад ки барои футбол аз сини майдакиш бихапе иншалло ва раҳмонре мешавад ба ҳама ҳазор раҳмати калон ба кулли халқи шарифи Тоҷикистон ҳазор раҳмати калон акай бобоҷон зиндаву сарбаланд бошед худои меҳрабон ҳама вақт нигаҳбонат бошад душманат зери по бошад парвардигор валлоҳи биллоҳи аз сидқи тамоми дилам ман бовар ки аллоҳ шикрона ки ҳамин фарзанда дода мисол ба ҳамин тариқ хитобо ба чанд бародаро тамоми Тоҷикистон уже моро мешиносад акай бобоҷон ман Тоҷикистон рафтам тамоми дар кадом мошини шитам дар гиҷо рафтам мегӯям Муҳаммад Юсуф нест ман ҳамин қашбаста мега падари Муҳаммад Юсуф нест мегӯям бале ҳазор раҳмат гӯ барои фарзандат ҳазор раҳмати калон ба ҳамат саломат бошед шумо ҷакаҷон ман бовар зиндаву сарбаланд бошед фарзандат яке аз беҳтарин фарзандҳо ақли солим тарбияи солим ин ҳамин қадар мешавад алҳамдулилла хуб бародарои азиз саломат бошед ин ҳам буд барномаи ёки подкасти мо ба мавзӯъ номи мо номи мақсад барномамо гапи имрӯз ба маъние ки ҳар як ҳодисаҳое ки дар ҳамин давра шида истода мақсад духтуруш профессораш юристаш адвокаташ судяш ёне футболистош гӯштингиро байцо ин ҳам чӣ кор мекунанд дар ҳамин мавзӯи мо медуранд ки имрӯза чӣ рафта истода ба ҳамин хотир мо номи мавзӯъ гузоштем гапи имрӯз саломат бошед раҳмати худо ҳамавақт ҳаракат кунед ки фикри падар модар ватани азиз ва исломи пока бикунед фаромӯш накунед худо нигаҳдор ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракатуҳ